салому дуруди бепоёни моро бипазиред бинандагони гиромӣ ва ҳаводорони варзиш. бо таманнои тансиҳатии комилу умри бардавоми шумо шурӯъ мекунем ба хабару гузоришҳои барномаамон. Дар студия Алиҷон Талбаков. тавре маълум аст, дастаи Истиқлоли Душанбе дар бозии марҳилаи муқаддамотии Лигаи Қаҳрамонҳои Конфедератсияи футболи Осиё 2020 бар тими мизбон Локомотиви Тошканд бо ҳисоби 1-0 пирӯз шуд. Бозии Локомотив ноиби қаҳрамони Узбекистон бо Истиқлол қаҳрамони Тоҷикистон дар варзишгоҳи Локомотиви Тошканд доир гардид. Голи ягонаро дар дақиқаи 60-уми Дидор сартими Истиқлол Алишер Ҷалилов ба самар расонид. ӯ тӯбро аз масофаи дур тахминан 25 метр бо зарбаи сахту нишонрас ба дарвозаи мизбонон ворид намуд. Ба ин тартиб Истиқлол бо роҳбарии сармураббӣ Мубин Эргашев дар плей-оффи Лигаи Қаҳрамонҳои Африка 2020 рӯзи 28 январ дар меҳмонӣ бо бошгоҳи Ал-Аҳлӣ аз Арабистони Саудӣ барои ба марҳилаи гурӯҳии мусобиқа роҳ пайдо кардан талош меварзад. Агар Истиқлол ба марҳилаи гурӯҳии Лигаи Қаҳрамонҳои Африка 2020 роҳ пайдо кунад, он гоҳ ҷоизадори биринҷии Қаҳрамонии Тоҷикистон Регар Тадаси Турсунзода дар марҳилаи гурӯҳии Ҷоми Африка 2020 иштирок хоҳад кард. имрӯзҳо теннисбозони Навраз ба мавсими нав омодагӣ мегиранд. гузоришамон дар ин хусус. теннис дар Тоҷикистон таъриху пайдоиш ва анъаноти миллии худро дорад, ки ҳанӯз соли 1929 бозии он ба роҳ монда шуд. Бо мурури замон ин намуди бозӣ мақбули кӯдакону наврасон гардид ва дар минтақаҳои мухталифи кишварамон мактабҳои он созмон дода шуд. гузарондани мусобиқаи байналмилалӣ оид ба теннис ҳам ба таъриху пайдоиш ва анъаноти хоси он заминаи мусоид фароҳам овард. чун ҳаво сард аст, варзишгарон ҳамоишҳои таълимиву тамриниро дар қасри теннис мегузаронанд. қасри мазкур ба макони омода намудани варзишгарони соҳибтаҷриба табдил ёфтааст. аз ин рӯ дар мусобиқаи анъанавии байналмилалӣ бештари ҷоизаҳо насиби теннисбозони тоҷик гардид. варзишгаронеро ки айни замон мураббӣ Далер Қурбонов тамрин медиҳад, аксарияташон навомӯз ҳастанд. шогирдони наврас тайёр карда истодам барои оянда мусобиқаҳо. дар пеш мусобиқаҳои байналмилалӣ бисёр дорем, яъне 6та байналмилалӣ то 14 сола дорем ва 2та байналмилалӣ то 18 сола мусобиқа дорем ва биғарз аз ин тайёрӣ бо ба ҷоми президент. барои ҳамин хотир мо ҳамин кӯшиш карда истодаем, меҳнат карда истем, ки ҳамин шогирдои нағз тайёр кунем, тарбияи нағз тием шуна, ки оянда ба ҳамин намуди варзиши зебо машқ карда ва шавқовар шаванд. худи Далер Қурбонов устоди варзиш оид ба теннис аст. мавсуф аз соли 1997 ба бозии теннис шурӯъ кард. соли 2005 дар мусобиқаи шаҳри Павлодари Қазоқистон ҷои якумро соҳиб шуд. дар мусобиқаи минбаъдаи байналмилалӣ, ки дар шаҳри Самарқанд гузашт, мақоми дуюмро касб намуд. дар сабқати Осиёи шаҳри Бишкек бошад, дар намуди ҷуфтӣ ҷоизадор гашт. дар чемпионати Тоҷикистон дар нави ҷуфтӣ қаҳрамон гашт. айни ҳол вай ба наврасон нозикҳои теннисро меомӯзонад. дар тарбия ва омода кардани теннисбозони лаёқатманд низ муваффақ шудааст. тӯли 1 сол машқ карда истодам, омӯзам ва ба чемпионатҳо рафта ғолиб шавам. ба мо муаллими мо Қурбонов Далер мебошад ва ӯ ба мо нозикиҳои теннисро меомӯзад, ки мо ба кишварҳои дигар ва ба давлатҳои дигар рафта ғолиб шавем. аслан бигирем, бозии теннис дар назар хело осон менамояд, вале ин тавр набуда аз варзишгар меҳнати зиёдро тақозо медорад. аз ин ҷост ки теннис тактикаву техникаи махсусро талаб мекунад. теннис ки варзиши индивидуалӣ аст, барои тайёр ва омода кардани варзишгари лаёқатманд заҳмати беандозаро тақозо дорад. аз ин рӯ донистани сабку усулҳои хоси теннис басанда набуда, балки аз худнамоии корҳои назариявӣ, гузарондани машғулиятҳои таълимиву тамринӣ берун аз марзи ватан шарт ва зарур аст. мехоҳам ки дар оянда бисёртар машқ кунам ва ҷои дуюм не ҷои аввал гардам.
соли гузашта дар пойтахтамон мусобиқаи анъанавии байналмилалӣ байни наврасон барои дарёфти ҷоми президенти тоҷикистон баргузор шуд ва дастаҳо аз кишварҳои дуру наздик ташриф оварданд. дар воқеъ машқу тамринҳо барои варзишгар маҳиллаи омодагӣ ба ҳисоб меравад. мусобиқа бошад имтиҳон аст, аз инҷост ки мураббӣ танҳо дар сабқат то кадом андоза тайёр будани шогирдро дарк мекунад. дар мусобиқаи анъанавии байналмилалӣ теннисбозони тоҷик хуб бозӣ карданд. ба ман модарам тавсия дод ки ҳамин теннисро ба теннис машғул шав ва ту дар оянда яке аз варзишгарони беҳтарин мешавӣ. дар ҳақиқат ба натиҷаи назаррас ноил гаштани варзишгар қабл аз ҳама заҳмати зиёди мураббӣ нақши аввалин дараҷаро мебозад. ба ин тарз бояд мураббӣ дар кораш масъулият дошта бошад. баъдан кӯшишу ғайрати шогирд машаққати мураббиро низ осон мегардонад. бешубҳа ҷамъомади муштараки тамринҳо ба мураббӣ имкон медиҳад ки шогирдро ба дарки умқи ҷаҳонии варзиш раҳнамо кунаду дар ин замина барои рафъи иштибоҳ имтиёзе ба даст орад. моҳи март мусобиқаи атф то 14-солаи байналмилалӣ баргузор мегардад дар шаҳри душанбе ва тайёрӣ ба инам дида истодаем. яке аз беҳтарин шогирдони ман Фароди Ғайратзода ба давлати Қазоқистон сафарбар карда шуд ва мо боварӣ комил дорем ки он дар ин мусобиқа ҷои намоёнро ишғол менамояд. умед аст ки мавсими нав ба теннисбозони тоҷик муваффақиятҳоро ба бор хоҳад овард. рақибони дастаи мунтахаби миллии футзали Тоҷикистон дар мусобиқаи байналмилалии SED International Futsal Championship 2020 ки аз 2 то 8 феврал дар шаҳри Ҳатияи музофоти Санклай, Таиланд баргузор мешавад, муайян шуданд. бар асоси қуръакашии мунтахаби Тоҷикистон дар гурӯҳи Б бо дастаҳои Кувайт рӯзи 3 феврал ва Эрон рӯзи 4 феврал бозӣ мекунад. ба гурӯҳи А дастаҳои мунтахаби Таиланд, Туркманистон ва Малайзия дохиланд. аз рӯи натиҷагирии марҳилаи гурӯҳӣ аз ҳар ду гурӯҳ ду дастаи ба даври ниманиҳоӣ роҳ пайдо мекунанд. баъдан бозӣ барои ҷойи севум ва бозии ниҳоӣ доир мегарданд. дастаи мунтахаби миллии футзали Тоҷикистон бо роҳбарии сармураббии нави даста Александр Дзабирадзе мутахассиси 44-солаи гурҷӣ омодагиро ба марҳилаи ниҳоии қаҳрамонии Осиё 2020 ки аз 26 феврал то 8 март дар Ашхобод доир мегардад шурӯъ кард. давраи аввали ҷамъомади таълимию тамринии даста дар Душанбе идома ёфт. баъди анҷоми ҷамъомади аввал дар Душанбе дастаи мунтахаби футзали Тоҷикистон ба Таиланд сафар мекунад ва дар доираи омодагӣ ба марҳилаи ниҳоии қаҳрамонии Осиё 2020 дар мусобиқаи байналмилалии SED International Futsal Championship 2020 иштирок хоҳад кард. дастаи мунтахаби миллии футзали Тоҷикистон дар қаҳрамонии Осиё 2020 ки аз 26 феврал то 8 март дар Туркманистон баргузор мешавад, бо дастаҳои Туркманистон, Ветнам ва Умон рақобат мекунад. бояд гуфт ки аз рӯи натиҷагирии қаҳрамонии Осиё дар Ашхобод 5 дастаи беҳтарин ба ҳаққи ширкат дар қаҳрамонии ҷаҳон 2020 ки аз 12 сентябр то 4 октябр дар Литва барпо мегардад, мушарраф мешаванд. муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба футболи шаҳри Душанбе аз соли 50 инҷониб фаъолият дорад. мактаби мазкур дар мавҷудияти хеш даҳҳо футболбозони лайоқатмандро тарбият кардааст. сиюҷаи навбатӣ идомабахши ин мавзӯъст. аслан инкишофи футбол аз футболи кӯдакона сарчашма мегирад. ба ибораи дигар футболи кӯдакона таҳкурсии он мебошад. дар кишварамон як зумра мактабҳои варзишӣ аз рӯи ин намуди бозӣ фаъолият доранд, вале барои пурра фаро гирифтани наврасон омода нестанд. аз ин рӯ таъсис додани академияҳои футбол ва клубҳо ба миён омад. муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба футбол на фақат дар шаҳри Душанбе, балки дар ҷумҳуриямон эътибори хоса дорад. Шокир Сангов соли 2013 дар мактаб фаъолиятро ҳамчун ба ҳайси ёрдамчии мураббӣ Носир Ҳомидов оғоз кард. аз соли 2018 расман ба вазифаи мураббигии муассисаи зикршуда қабул карда шуд. номбурда дар тарбияи футболбозони боистеъдод низ муваффақ шуд, чунки қисми зиёди дастпарварони мактаб ба дастаи якачини наврасон шомил шудаанд. در این دسته من طول سالات مشق تمرین میکنم. مربی ما سانگ شوکه در مسابقه تعطیل زمستان ما به یک مسابقه رو برو شدیم. در این مسابقه یک چند دسته ها رو مغلوب کردیم و به یک چند تاش مغلوب شدیم. ما از این مسابقه رو افتادن هستیم، در مسابقه دیگر جای اول رو انشغال میکنیم.
ҳар як варзишгар қабл аз оне ки ин ё он нави варзишро интихоб мекунад дар наздаш мақсад мегузорад. ин футболбозоне ки акнун дар майдон қадам мениҳанд аллакай дар дил орзуву ормонҳои зиёде мепарваранд. аз ин ро ҳар яки онҳо ҷидду ҷаҳд менамоянд ки ба таълимоти мураббиён бодиққат гӯш андозанд, чунки фардо барои эшон маҳз ана ҳамин машқову тамринҳо заминаеро ато мебахшад. бояд тазаккур дод ки мактаби мазкур бо дигар клубҳои футбол ҳамкорӣ дошта барои ҳарчи бештар сайқал додани таҷрибаву малакаи онон ҳамоишҳои таълимиву тамринӣ мегузаронад. аз ин лиҳоз чӣ қадаре мусобиқаҳо зиёд гузаронида шавад ҳамон миқдор мартабааш боло меравад. дар ҳақиқат барои инкишоф додану баланд бардоштани сатҳи футбол қабл аз ҳама бояд ба омӯзишу аз худнамоии тарзу усулҳои нав ки имрӯзҳо дар мамлакатҳои абарқудрат роҳандозӣ карда шудааст таваҷҷӯҳи хоса зоҳир кард. ҳамзамон сафарбар намудани наврасон ба академияи давлатҳои хориҷа ба дараҷаи тахассусии эшон мусоидат мекунад. дар муддати 5 сол сазовори 6 медал шудам. аз 6 медалам 2тааш ҷои аввал, 2тааш ҷои дуюм, 2таи дигараш ҷои сеюм мебошад. тавре ки баён намудаи мутахассисон пешравии футболро дар мунтазам гузарондани мусобиқаҳо ҳарчи бештар доир намудани курсҳои бозомӯзӣ бо даъвати мутахассисон аз хориҷа, таъминот бо лавозими варзишӣ ва таъсис додани академияву клубҳои футболи кӯдакона медонанд. аз ин рӯ таъсис додани академияҳои футбол ва клубҳо яке аз бандҳои барномаи ба тасвиб расидаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бобати рушди варзиш маҳсуб меёбад. тавре ки мураббиёни муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзишӣ оид ба футбол иброз намуданд, дар шароити ҳозира футбол дар Тоҷикистон марҳила ба марҳила рушду нумӯи тоза мегирад ва албатта барои расидани мартабаҳои баланд бояд корро аз футболи кӯдакона шурӯъ кард. ба ибораи футболи кӯдакона таҳкурсии футбол мебошад. федератсияи футболи Тоҷикистон низ бевосита ба футболи кӯдакона аҳамияти аввалин дараҷа медиҳад. далели ин гуфтаҳо метавонад ташкили лигаи футболи кишвар бошад. дар майдон вазифаи муҳофизатгарро бозӣ мекунам, дар мусобиқаҳои дигар кӯшиш мекунам ки ҷои аввалро ишғол кунем. чӣ тавре ки мураббӣ Шокир Сангов қайд карданд, чӣ қадаре ки футболбозони наврас ба академияи футболҳои хориҷи кишвар шомил шаванд, ҳамон андоза мартабаи футбол дар Тоҷикистон боло меравад. умед мекунем ки санҷишҳои минбаъда ҳам барои шогирдони мураббӣ барору комёбиро ба бор меорад. дастаи мунтахаби наврасони то 16-солаи футболи Тоҷикистон дар дуввумин бозиаш дар мусобиқаи байналмилалии ҷоми Рушд 2020 дар Мински, Беларус аз мунтахаби наврасони Исроил бо ҳисоби 0-4 шикаст хӯрд. дар бозии дигари гурӯҳи Б дастаи мунтахаби наврасони Гурҷистон бар мунтахаби Исландия бо ҳисоби 1-0 ғолиб омад. ёдовар мешавем ки мунтахаби наврасони мо дар бозии аввал тими Исландияро бо натиҷаи 2-1 шикаст доданд. мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар даври сеюм бо мунтахаби Гурҷистон рӯбарӯ шуда бо натиҷаи 2-1 зафар ёфт ва дар гурӯҳи хеш мақоми аввалро ишғол намуд. ҳамин тариқ шогирдони сармураббӣ Аҳлиддин Турдиев дар бозии финалӣ бо мизбон мунтахаби Беларус мубориза бурданд. дар натиҷа ғолибият насиби соҳибони майдон дастаи Беларус гардид. дастаи мунтахаби наврасони кишвар соҳиби медалҳои нуқраи ҷоми Рушд 2020 гардид. соли 2019 самбочиёни тоҷик дар чемпионати ҷаҳон сабқати осиёиву байналмилалӣ ширкат варзида натиҷаҳои назаррас нишон доданд. мавзӯъро ҳамкорамон идома медиҳад. ҳунарнамои волои варзишгарони ватанӣ дар сабқати байналмилалӣ ва осиёӣ ва ҷаҳонӣ боис гардид то масъулин дар самти ҷоноб гардондани фаъолияти навҳои гӯштин дар қаламрави кишварамон тадбирҳои судбанд биандешанд. бо назардошти ин иншооту майдонҳои замонавӣ сохта ба истифода дода шуд то кори масъулин дар тайёр ва омода кардани варзишгарони сатҳи байналмилалӣ дошта вусъат ёбад. толори варзишие ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 81 шаҳри Душанбе мавҷуд аст, барои тарбият кардани варзишгарони лаёқатманд дар риштаи самбо
ба талабот созгор мебошад. дар толори варзишии мактаби зикр гардида як қатор мураббиёни соҳибтаҷриба кору фаъолият мекунанд. яке аз онҳо абдураҳмон абдуллоев аст. худи абдураҳмон абдуллоев машқу тамринҳои гӯштиниро таҳти роҳбарии асосгузори самбо дар тоҷикистон исмат абдуллоев омӯхт. оре ҳамон исмат абдуллоев ки шодравон саидмӯмин раҳимовро ба мартабаи чемпионати ҷаҳон оварда расонид ба ҳисоб меравад. абдураҳмон абдуллоев дар соҳаи варзиши тоҷик саҳми арзанда гузоштааст. албатта инҷо сухан дар мавзӯи чемпионати иттиҳоди шӯравӣ меравад ки ӯ 2 маротиба ҷоизадори сабқати мазкур гардид. инчунин абдураҳмон абдуллоев дар ҷоми аврупо байни донишҷӯён ба гирифтани унвони қаҳрамонӣ шарафёб шуд. соли гузашта самбочиёни ватанӣ дар як қатор мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта ширкат варзиданд. дар риштаи самбо фақат дар мусобиқаҳои берун аз ҷумҳурӣ соҳиби 50 медал гардидем ки аз ин 11 медалаш медали бигирем чемпионати осиё мебошад, 8 медали дигар аз чемпионати ҷаҳон мебошад дар байни ҳам бузургсолон ва ҳам наврасон. дар соли 2020 фикр мекунам ки ҳамин натиҷаҳоро ки мо ба даст овардем мехоҳем ки шумораи медалҳо боз бештар гардад. мусаллам аст ки самбо таърихи тӯлонӣ дорад, вале то ҳол мутахассисону коршиносон масъалаи шомил кардани гӯштин ба барномаи бозиҳои олимпиро ҳал накардаанд. ҳолонки шумораи ихлосмандони самбо дар ҷаҳон сол ба сол афзун меёбад ва танҳо рӯзҳо самборо бори аввал дар универсиадаи умумиҷаҳонӣ ки дар шаҳри қазон гузашт дохил карданд. илова бар ин гӯштини самбо ба бозиҳои осиёӣ низ шомил шуд ва соли 2018 дар индонезия самбочиёни тоҷик фаъолона ширкат варзиданд. من 5 مدال همین تیلو دارم و همین 5 مدال رو در همون تالار خود به دست آورده ام. در تالار خودم هم رقیبانی خیلی سخت هم هستند، آنها خیلی پرقوتند. من همین مدال جای دوم رو در شهری گرفتم که رقیب من از بخارا بود و وی خیلی رقیبی سخت بود و وی مرا شکست داد و من میخوام که در همون در مسابقه‌های آینده سخت مشق کنم و همون پرچم جمهوری اسلامی خودم رو بلند بردارم. албатта ине ки як паҳлавон ба майдони мардонагӣ рӯ меорад, таваҷҷӯҳаш ба бозиҳои миллӣ ва эҳё бахшидани он дучанд мегардад. яъне вай хоҳу нохоҳ ба омӯзиши нозикиҳои гӯштини миллӣ низ мепардозад ва гӯштини ҷопонии ҷудо инчунин самбо ки бархи усулҳояш ба гӯштини тоҷикӣ шабоҳат дорад, дар истифодаи бо сурати амалу ҳаракатҳо ҳам мусоидат мекунад. аз ин ҷост ки мураббӣ абдураҳмон абдуллоев шогирдонро ба мусобиқаҳои гӯштини суннатии гӯштингирӣ низ омода мекунад. чемпионат ҷаҳон байни мактабаҷагон дар шаҳри ариёли федератсияи русия баргузор гардид. дар он ҷо иштирок кардам, вале мутаассифона сазовори ҷои панҷум гаштам. соли 2019 дар чемпионати ҷумҳурии тоҷикистон дар вазни 48 килограмм иштирок намуда сазовори ҷои аввал гаштам ва дар чемпионати осиё дар шаҳри дели ҳиндустон баргузор гардид. дар он ҷо иштирок намуда сазовори ҷои сеюм шудам ва баъди он дар чемпионати ҷаҳон дар шаҳри тошкенти ҷумҳурии ӯзбекистон баргузор гарда буд. дар он ҷо низ иштирок карда, вале мутаассифона сазовори ҷои панҷум гаштам ва мехоҳам ки машқу тамринҳои худро зиёд карда дар оянда парчами тоҷикистонро баланд бардорам. чуноне маълум аст, дар шаҳри атирави қазоқистон мусобиқаи анъанавии байналмилалӣ оид ба самбо баргузор шуд ва баъд аз парвари мураббӣ мудассир субҳонқулзода муяссар гашт то сазовори медали тилло ва соҳиби камарбанд гардад. хотиррасон мекунем ки мавсуф дар соли 2018 ҳам ғолиб омада буд. ماه نوامبر سال 2019 میزبان مسابقه جمهوری قزاقستان شهر اتیراو گردید که در آنجا ما اشتراک کردیم و با دو حریف خود پیروز گشته در یک تاش باختم. اولین رقیب من از دولت میزبان یعنی قزاقستان بود که با حساب 9-1 او را مغلوب کردم و در دوم رقیبم از دولت روسیه یکی از پرقوت‌ترین ها باختم و برای جای سوم در دور تسلابخش قرغیز را یعنی از جمهوری قرغیزستان مغلوب کردم و سازوار مدال برنجی گشتم.
ҳамин тариқ дар соли 2019 самбочони ватанӣ дар чемпионати ҷаҳон байни бузургсолон соҳиби 2 медали биринҷӣ гардиданд. Медалҳо ба Хушқадам Хусраву ва Сорбон Латипов мутааллиқ аст, аммо паҳлавонони тоҷик натиҷаи беҳтарро дар солҳои 2017 ва 2018 манзур карданд. Аниқтараш унвони чемпионии ҷаҳонро касб намуданд. мушзанҳои бузургсоли тоҷик барои дарёфти роҳхат ба Олимпиадаи Токио 2020 дар 2 мусобиқаи интихобӣ ширкат хоҳанд кард. нахуст мусобиқаи интихобии Олимпии Осиё Уқёнус рӯзҳои 3 ва 14 феврал дар шаҳри Вуҳани Чин доир мегардад. баъдан мусобиқаи ҷаҳонии интихобии Олимпӣ рӯзҳои 13 ва 20 май дар Пориси Фаронса баргузор мешавад. дар сабқати қоравии мардон 6 ҷойи аввали вазнҳои 52, 57, 63 кг ва вазни 51 кг, миёни занон 5 ҷойи аввали вазнҳои 69, 75, 81 кг, байни мардон ва 4 ҷойи аввали вазнҳои 91, ҷамъи 91 кг миёни мардон ва 57, 60, 69, 75 кг миёни занон ба бозиҳои олимпия роҳ пайдо мекунанд. дар мусобиқаи ҷаҳонии интихобӣ низ вобаста ба вазнҳо варзишгароне ки ҷойҳои аз 3 то 5-ро мегиранд соҳиби роҳхат мешаванд. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки мо аҳли эҷод пешкашатон намудем. дилбохтаи варзиш будану ба ин васила дар таҳким ва ташаккулёбии тарзи ҳаёти солим саҳми беандоза гузоштани шумо орзуи деринаи мост. хайр, шоду пирӯз бошед.